ассалому алайкум бардори азиз, подписчикои канали Хона ТЖ. Созен хубаин мардуми ғариб, худованд дуи мусол бошен. Ирӯз 1 июни 2024 сол. бо якчанд намуди хонаҳои фурӯшӣ дар хизмати шумо ҳастем. Хона ТЖ каналда хуш омаден ва барои реклама ҳатман муроҷиат намоед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша мо реклама мекунем. суратҳошро рӯйкен дар ватсапи мо навори баъдина рекламаш мекунем. ирӯза навор ҳастай. мағозаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ ҳастай. хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, тарафҳои Гипрозем, Корбон, аз шаҳри Бохтар, шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Турсунзода, аз тарафҳои ноҳияи Рӯдакӣ. хулас навори ҷолиб, шавқовар баҳри шумо. нархҳо аз 80 000 сомон сар мешаванд. бо диққат тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Хона ТЖ як дона лайк бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. ана ки мо эълона сар мекунем. салому алайкум бародаро. ина салникои калечкаи метражни ҳамаи размерош ҳастай. ина хеле гирдакорам калечкора размерошон ҳастай. ина размер қатъиян ҳамаи размерошон ҳаст. ина ё салникои силиндран, манжет, салник, стопор, чизи маъқултонаи занг бизанен ҳастай. ҳамаи чизиш ҳастай. барои мехлопатка, кран, экскаватор, дулан, трактор, зил, ҳамаи чида салник дорем. завод, аппарат, инструмент, ҳамашда салникошон ҳастай. бародаро ҳамаи размерошон ҳастай. марҳамат занг бизанен. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастай ки роӣ кардан 8 сотих замин дар аму тарафҳои уялӣ савхоз шаҳри Қурғанда дохил мешавад ба фикрам. хоб 80 000 сомонӣ. рақамош барои тамос 900 занг занед. документ дора. 8 сотих, 3 дар хона, калиддор, баня. хулас фундаментҳо далчи рехтагӣ тайёр. хонаҳо дарун ба дарун, наздикиша мактаб, магазин, бозор, заводи хишт ва заводи пахта ҳам ҳастай. фундаменти хона 2 метр баланд рехтагӣ. занг занед бачаҳо аз номи канали мо Хона ТЖ арзонтон мекунам. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки дар шаҳри Душанбе, политехникум, анаму ҷоҳо. хуласи гап 350 000 сомонӣ. 5 комната, масоат 4 сотих, кухни, ҳамом бо спалниш мегам дар маркази шаҳраки Шарора. ҳамагӣ обши квадрати хонаҳо 150-160 квадрат. ҳавлиш хулас 3,5-4 сотих замин масоҳат. ҳамаи ҳуҷраҳо дар расмҳо омадагӣ ҳастай. дидесен ремонтҳои хона чӣ хелай. касоне ки мехаранд рақамҳои ахираш 95-89 да занг бизанен. маслиҳат кунед, маъқул боша бигирен. дар канали Хона ТЖ ҳатман обуна шавен. лайкотона ба хотири пешрафти канал. иншоалло лайкҳо зиёд шава, навор паҳн мешава, ҳамин шахсиятҳо хонаҳошона ба зудӣ мефурӯшанд. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Тоҷикобод. 250 000 сомон. 4 комната, масоҳат 2 сотих замин. аз павароти Ленинград 6 километр масофа ҳастай. деҳаи Тоҷикобод. ҳавлӣ иборат аст 4 дар хона, падвали 7/4, дарозӣ яъне ки падвал 7/4, дарвозаи оҳанӣ, об ва светаш доимӣ без камбуд дар назди хона. масҷид, мактаб, 2 та духтурхона ва аптекаҳо ҳастанд. муомилаи хуб мешавад. ҳозираша 250 000 бо савдои хубам мекунанд. метавонед занг бизанед. аз номи канали Хона ТЖ саломи моро расонем бачаки азиз.
мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Гипразем 210,000 сомон як комната квартира. Аки камбудаш ҳамяе ки соколни этаж бачако 38 метри квадратӣ. хонаҳо ремонтҳои фасон кардагӣ камбуд надорад. барои зиндагӣ кардан полни тайёр медароен зиндагӣ мекунен. доми новостройка дар 6-ум этаж қарор дорад. хулас ки ремонти хона соз бад нестай. дидестен кадом ҳолат Гипразем борбад назди деҳқонбозор бари мактаби 91-умда қарор дорад. 210,000 гуфтесам боз камтар муомилаи хубам мекунанд. марамат кинем бачакое ки хонахар ҳастен аз Душанбе. ака камбуд ҳамяе ки соколне этажай дӯстон. ин ҳамиқа камбуд. фикр мекунам ки қа проблема нестай. каси мегирад зиндаги кам мегарда арзона кайда. мегзарем ба 6-ум квартираи фурӯшӣ. бачакое ки квартира хостен аз шаҳри Турсунзода Регар мо ҳам аз рӯи комментарияи шумо пешниҳод кардем. дукомната квартира дар 6-ум этаж қарор дорад. 50 метри квадратӣ дар 4 микрорайон. срочна дукомнатни квартира евроремонт кардагия бачако наздики садик, мактаб, бозор, бассейн хулас дар ҷои беҳад зур қарор дорад. зиндагӣ мекунен роҳат карда 240,000 сомон. хай дукомната квартира бачако 50 метри квадратӣ муомилаи хубам мешавад. касоне ки вариантҳои алишӣ дорен худотон бо пешниҳод кунен. маъқул боша алиш кунен ё ки ба сум мардами Регар ина 240,000 рақамҳои 880 занг бизанен маслиҳат карда бигирен. наборо маъқул боша лайкора дариқ надорем бачаҳо. бизанен лайкора, подписатсия кунен, далши набора тамошо кунен. мегзарем ба 7-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи зур аз вид гарени зур. нигоҳ кунен ака. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо тамоми шароити зиндагӣ муҳайё шудагӣ дар шаҳри Бохтар Истиқлол ана ҳамуҷа 680,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. аки 680 ам вақат суми кам нестай. не ки ҳастай нафарое ки хоҳиш мекунанд хонаҳои қиматам навор кунем. 5 комната масоҳат 8 сотиқ хонаи фурӯшӣ дар ҷамоати Сарбати Истиқлол участкаи Калелин 8 сотиқ замин ва 5 дар хона ва ғайраҳо ҳастай. хуб аз павароти маданият 2 километр дуртар мебошад ҳамин хонае ки назди ҳавлигӣ агароти фасон ҳавли кафел. хай дидестен кадом ҳолатай хона. метавонен занг бизанен дӯстон бихарен. шумо ки нахарен рӯй кунен нафаре ки хонахар ҳастанд. мегзарем ба 8-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара маҳаллаи Лолазор ё ки деҳаи маҳаллаи хулас ҳамҷа 150,000 сомон нарх. 6 комната масоҳати хона 8 сотиқ қишлоқи Лолазор деҳаи Чаманоро будааст. бо муомилаи хубам дора. иншоаллоҳ савдои хуб мекунем меган. 150 ҳозирашта. касе ки мехара рақамҳои 910 44 19 занг бизанен. хоҳишай ҳамаи нафарое ки моро тамошо мекунанд яъне ки хонаҳои фурӯшӣ дорен хонаҳотонро видеонавор карда мода роӣ кунем бачаҳо. фасон карда качествени видео кунен. шутоби нафарое ҳастае ки хонахар ҳастанд. хонаҳои шуморо дар навор бо диққат тамошо кунанда зангтон зана бихара. ҳатман лайкора занен, подписатсия кунен, зангулаша вусе кунен. смс-и хонаҳо худи шумода мерава бачаҳо. мегзарем ба 9-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе ноҳияи Синода қарор дорад. 1000 сум кам 700,000 сомонӣ. муомилаи хубам дора бачако. масоҳат 3 сотиқ 4 комната хона. ҳавлии фурӯшӣ ва алишӣ ба сексия. варианти алишӣ ҳам доштааст. худотон бо пешниҳод кунен. шаҳри Душанбе ноҳияи Сино маълумоти пурраша занг бизанен маъқул боша бигирем бачако.
همین نوارای ما خانه شما در معقول باشد دلشین نوارای بعدینه را تماشا کنین. اینکه خانه هایی که پیشتر نوار کردیم اوش را تماشا کنین. هستن خانه هایی که سودا شدگی نیستن اوناش هم میتونین بگیرد کنین بگیرین. اینجا هستن 70-80% میمونا تماشا میکنن مورا. خیلی با خودتون میدونین نوارا را تماشا کنین. میگذاریم بعد دهم خانه فروشی. خانه فروشی است که در شهر وحدت رومید قرار دارد. 250,000 سومان نرخ 3 کامنته مساحت 6 ساتیخ دوستانی عزیز. برای تماس رقم های 980 3 در خانه وانه حجت خانه 1 تا پدول آب سویت همش 100% علیش با ماشین میشوه. علیشی واریانت با ماشین کدام مارکای ماشین نگفتن پیشنهاد کنین. تویوتای، لکسوسای، نکسیای، ماتیزای خلاص پیشنهاد کنین. از دروازه رامید تا خانه میگه 15 کیلومتر راه مسافت داره. خانه در بستان سرای جایگیر است بعد از دهه لیژک. خلاص نوار کسی که تماشا کرد برای تماس رقم 980 اخیرش 70 در زنگ بزنین بگیرین. نوار تمام میشوه. خوش به حال کسی که توقی تماشا کرد در کامنتر نیستین. کسانی که نوار توقی تماشا کرد نیستین. ما بفهمیم که اصلا نفرایی که نوار تماشا میکنه توقی را نمیده برای رکلام کردن. زمین، ماشین، خانه چیزی باشه ما رکلام میکنیم فروش را میگذاریم. البته در کانال سودا تیوی و خانه تیجی لایکاتون رو حتما زنین. در کانال پادپیسات سکنین. زنگولاش واسه کنین. کانال دستگیری کنین. نوارو را پدیلید سکنین. اکوتون دا دوداروتون دا نفرایی که خانه خر هستن دوستاتون روی کنین. خیلی بچه وقتتون احتیاط کنین.